ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. ҳозир мехоҳам барои шумо ҳанамихе қасрҳои навинкара нишон диҳам. Ино чанд сорт доранд. Бори Узбекистон доранд, баъд бори Дубай. Ине ки ҳозир ман шумода нишон дода истодам, бори Дубай ай. Марҳамат. И чанда? 950. Корои дастӣ 950 сомон. Донада. Касе ки опт мегира бо арзон меша. Уш чи? Ишам 950 бори нав. Иҷада ҳозир чанд та омадаги ай гило. И заминаш сиёҳ ай. Авайш бошад. Чи цвет ай ӯ? Малиновый ай уш. Ира бинай чи хе? Ҳамашон амино кори дастиян. Сиё намеша на? И дубайскишай сиё намеша, чи намеша ва на нигинош, на мисол зарош. Ҳозир ман шумода дига гилошам нишон метим. Иҷа гил беҳад бисёр омадага. Ин серишам хушрӯ, а? Ана и сери камакак тёмный омадастай да видео. Неким аз наздик хеле светлый ай. Ҳамино ҳамаша нарх 950 ян? ҳами дуттай байн сирхи ҳами сиёҳа. Анаи дута 750 будай дӯстони азиз. Анаи сирхи, анаи ин сиёҳ, анаи инош бошад борои новинка 950. имхе то поёна ҳамхе зардӯзӣ кардаги ай кори дастӣ набине тайёрая. И почаш намиёмада бошад? Почаш дам ҳамхе зар мебиёя. хулас беҳтарин. Анаи кабутшам хушрӯ новинкаш. нишонтон тим бинед ба ҳазур. И фиолетове не кабутай. Кабути чернили. Хе да видео сиёҳ омадастай не ки кабутай тёмный синий. Айёш бошад сиёҳан. Ина бинед чӣ хушрӯан 150 сомонӣ беҳтаринош. Хеле гуфтум ҳамаи ино корои дастӣ бори Дубайш оригиналш. Агар дар кор шавад нависе доставка дорем. Доставка ҳам дар Тоҷикистон ай, ҳам дар Русия. Боқӣ саломат бошед. Хай.